чорабинӣ бахшида ба рӯзи президент дар кохи фарҳанги шаҳраки ғарми ноҳияи Рашт бо ширкати масъулини мақомоти маҳаллӣ, устодону донишҷӯёни донишкадаи омӯзгорӣ ва намояндагони ташкилоту идораҳо баргузор гардид. рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон рамзи садоқату вафодорӣ ба ватан, президент ва миллат буда, дар сатҳи баланди ташкиливу ғоявӣ баргузор намудани он нишонаи шукргузорӣ аз осодиву соҳибихтиёрӣ ва эҳтиром гузоштан ба арзишҳои давлатдориву соҳибистиқлолӣ мебошад. дар чорабинӣ ноҷхон дар баромади худ қайд намуданд ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун шахси сулҳофару сулҳпарвар, сарҷамкунандаи миллату мардумсолор, амалисозандаи заҳматҳои ояндабинона баҳри рушду нумӯ ва ободии ватану фароҳам овардани шароити арзанда барои мардуми кишвар ташаббускори ҳалли масъалаҳои глобалӣ шинохта шуданд. ҳамзамон хизмати бузурги пешвои миллат барои Тоҷикистон ин барқарор намудани сулҳусуботи комил ва таҳкими ваҳдати миллӣ мебошад. ӯ тавонист ки дар солҳои аввали фаъолияти худ масъулияти конститутсионии хешро ба сифати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба пуррагӣ иҷро намояд ва чун кафили амнияти давлат амал намояд. аз нахустин рӯзҳои фаъолияти хеш роҳбари давлати тоҷикон масъалаи муттаҳидии ҷомеаро дар мадди аввал қарор дода, давоми ин солҳо сиёсати сулҳу созандагиро дар кишвари азизамон пеш мебаранд. имрӯз мардуми ноҳияи Рашт дар симои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, наҷотбахши давлату миллат, кафили сулҳу ваҳдат, эҳёгари фарҳанги миллӣ, дар маҷмӯъ ҳамчун меъмори давлатдории навини тоҷикон ва пешвои эътирофшудаи умумимиллиро мебинанд ки барои мардуми тоҷик ин боиси ифтихору шараф мебошад. дар замони соҳибистиқлолӣ кишвари азизамон барои сохтмону таҷдид садҳо иншооти таъйиноти гуногуни ноҳияи Рашт беш аз 650 миллион сомонӣ маблағгузорӣ шуда, ин раванди бунёдкориҳо ба пешрафти иҷтимоию иқтисодӣ, афзоиши истеҳсоли маҳсулот ва ташкили ҷойҳои нави корӣ мусоидат намуд, ки ҳама ин дастовардҳо аз дастур ва ҳидоятҳои бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарчашма мегирад, то барои мардуми ноҳияи Рашт зиндагии шоиста муҳайё гардад. дар охир ҳунармандон бо барномаи рангини худ саршор аз меҳру муҳаббат ба ватани азиз ва пешвои маҳбуби миллат хотири аҳли нишастро шод карданд.